мард мебинад ки бо маслиҳатҳои ҳамсараш зиндагиаш рӯ ба беҳбудӣ овардааст. ӯ дарро ба рӯи модар намекушояд. мард зиндагиаш беҳтар мешуд ва рӯз то рӯз сарватманд мешуд. духтур ба ӯ мегӯяд ки то саҳар пулро пайдо кунад. марде буд ки баъди оиладор шуданаш тамоман дигар шуда буд. ӯ ҳама вақт мегуфт ки ҳамсари беҳтарин барои ман насиб шудааст. рӯз то рӯз ҳамсарашро зиёдтар дӯст медошт. ҳамсараш низ аз сухани ӯ намебаромад. падару модари мард хурсанд шуда буданд ки вай хушбахт аст. аз байн чанд сол мегузарад. мард мебинад ки бо маслиҳатҳои ҳамсараш зиндагиаш рӯ ба беҳбудӣ овардааст. ихлос ба ҳамсараш дар вуҷуди ӯ зиёдтар мешавад. рӯзе аз ҳамсараш мепурсад: занак, ту ку боақл ҳастӣ? ман чӣ кор кунам ки зиндагиамон боз ҳам хубтар шавад? ҳамсараш ба ӯ мегӯяд: мардак, агар ту ба гуфти ман кунӣ, зиндагии мо боз ҳам беҳтар мешавад. мард ризо мешавад ки боз ҳам ба маслиҳатҳои ҳамсараш гӯш диҳад. занаш мегӯяд: аввал муносибатро бо ёру дӯстонат қатъ кун. мард хеле фикр мекунад ва ба фикри ҳамсараш ризо мешавад. аз тамоми ёру дӯстонаш худро меканад. танҳо бо онҳо салому алейк мекунаду халос. мебинад ки дигар аз ӯ ҳеҷ кас қарз намепурсад, ҳеҷ кас ба хонаи ӯ намеояд ва ягон тӯю маърака намеравад. ин ба мард писанд меояд, зеро пулҳояш сарф нашуда зиёдтар шудан мегиранд. зан ин бор мехоҳад ки бо тамоми хешу табор робитаро баст кунад. мард хеле фикр мекунад ва ба ин низ розӣ мешавад. дигар ба хонаи ӯ ҳар меҳмоне ки меомад, дарро намекушоданд. каме дар пушти дарвоза меистоданд ва мерафтанд. аз байн чанд вақт гузашт ва дигар ба хонаи ӯ касе ба меҳмонӣ намеомад. мард дид ки дигар ҳеҷ касро меҳмондорӣ намекунад ва ягон тӯи ҳадияпулӣ намебарад ва ягон беморро хабар намегирад. ин маслиҳат низ ба мард писанд меояд. ҳарчанд ки мард аз падару модар ҷудо зиндагӣ мекард, ин навбат ҳамсараш мехоҳад ки ӯ аз падару модараш даст кашад. ӯ мехоҳад ки дигар ба хонаи падару модар наравад ва онҳоро низ даъват накунад. мард чанд рӯз дар ин бора фикр мекунад ва билохира розӣ мешавад. рӯзе модараш ба хабаргирии ӯ меояд. ӯ дар пушти дарвоза хеле меистад ва номи писарашро гирифта ҷеғ мезанад. мард дар хона набуд, аммо ҳамсараш дар хона буд. ӯ дарро ба рӯи модар намекушояд. модар аз хешу табор ин феъли писарашро шунида буд, аммо бовар намекард. акнун фаҳмид ки писараш дар ҳақиқат одами дигар шудааст. модар дар як бор дилшикаста нашуд ва 2 рӯз пас боз омад. дар пушти дарвоза хеле интизор шуд ва номи писарашро гирифта фарёд кард, аммо касе дарвозаро намекушод. модар муштоқи дидори набераҳояш шуда буд ва мехост набераҳояшро бубинад, аммо 1 соат истод ва дарвозаро касе намекушод. модар дилаш шикаст ва ба кулбаи худ рафт. мард зиндагиаш беҳтар мешуд ва рӯз то рӯз сарватманд мешуд. ҳамсараш маслиҳатчии асосии ҳаёти ӯ буд. аз байн рӯзҳо мегузаранд. фарзанди хурдии ӯ бемор мешавад. ӯро ба беморхона мебаранд. ба мард мегӯянд ки бояд писарашро ба хориҷа бубаранд ва маблағи бузургеро талаб мекунанд. мард мебинад ки агар тамоми пулҳояшро ҷамъ кунад, барои ӯро ба хориҷа бурдан намерасад. мард ба саҳни беморхона мебаромад ва медид ки хешу табори ҳама ҷамъ шудаву бемордоронро дилбардорӣ мекунанд, аммо аз хешу табори ӯ касе наомадааст. саҳни беморхона пури одам аст, аммо аз авлоди калони ӯ касе нест. мард аз рафтораш пушаймон мешавад. гӯшаи нишаста гирья мекунад. худро сарзаниш карда мегӯяд: бубин Фазл, ту бо ҳама қаҳрӣ кардӣ, аз ҳама рӯй гардондӣ. ҳамааш ба хотири чӣ? Ба хотири пул. мард бо сари хам ба беморхона медарояд. духтур ба ӯ мегӯяд ки то саҳар пулро пайдо кунад. мард барои фурӯхтани мошинаш аз беморхона берун мешавад. ба назди чанд дӯсташ меравад, аммо онҳо дарро ба рӯяш намекушоянд. сурати мошинро дар интернет мегузорад ва интизори занг мешавад ки то саҳар ягон нафар ба ӯ занг зада
мошинро бо нархи арзон харидорӣ кунад. ба бонк меравад, вале дар бонк мегӯянд, ки қарз фардо соати 10 мешавад. мард мебинад, ки барои аз бонк пул гирифтан хеле вақт дар кор аст. ӯ бо сари хам ва чашми гирён ба беморхона меояд. вақте аз дари беморхона медарояд, падару модараш ӯро пешвоз мегиранд. баъд аз он ёру дӯстонаш ӯро ба оғӯш мегиранд. тамоми хешу табор дар 1 соат ҳама ҷамъ шудаанд. мард хешу табори бисёрро дар саҳни беморхона мебинад ва дар танаш ҷон медамад. гиря гулугираш мешавад. аллакай хешу табор, падару модар ва дӯстон ҳама маслиҳат карда пули заруриро ҷамъ кардаанд. пулро ба дасти ӯ медиҳанд. мард пулро бурда ба духтур медиҳад. саҳар ба кӯдакаш чипта гирифта ба хориҷа мераванд, аммо писаракро наҷот дода наметавонанд. охири қисса.